салом бинандагони азиз, барномаи интеллектуалии донояк аст манзури шумо. иштирокчиёни барномаи имрӯзаи мо кӯдакони зираку кунҷкоб ва ҳозирҷавоб аз кӯдакистони рақам 152 ноҳияи синои шаҳри душанбе мебошанд. бояд гӯям ки барнома дар 3 давр баргузор мегардад ва дар ҳар давр ба иштирокчиён ҳамагӣ 4 савол пешниҳод карда мешавад. иштирокчие ки ба саволҳо бештар ҷавоби дуруст мегардонад ғолиби барнома шумурда мешавад. дар даври аввал саволҳо аз фанни математика, дар даври дуюм саволҳо аз шеъру афсонаҳо ва филмҳои тасвирӣ ба иштирокчиён пешниҳод мегарданд. саволҳои даври сеюм бошанд аз муҳити атроф ва олами ҳайвонот омода шудаанд. хуб, биёед бо иштирокчиён шинос мешавем ва пас он саволу ҷавобро оғоз менамоем. оиша 6 сола гӯш кардани афсонаро дӯст медорад. мехоҳад дар оянда омӯзгор шавад. ёсамин ӯ низ 6 сол дорад. ёсамин ба фанни математика шавқи бештар дорад. дар оянда иқтисодчӣ шудан мехоҳад. хуршеда 6 сола дар бозиҳои нақшдор доим нақши духтурро мебозад ва мехоҳад дар оянда ин касбро пешаи худ созад. ҳабиба ҳам 6 сола аст. вай дар гурӯҳ назар ба дигарон ҷиддитар аст ва ният дорад дар оянда корманди ҳифзи ҳуқуқ шавад. бори дигар ҳамаатон ба барнома хуш омадед ва аз шумо пурсидан мехостам ки барои саволу ҷавоб кардан омодаед? бале! офарин! додаракону хоҳаракони азиз, шумо низ метавонед дар хонаҳо дар назди оинаҳои нилгӯ нишаста баробари иштирокчиёни мо ба саволҳо ҷавоб гардонед ва сатҳи дониши худро санҷед. чӣ тавре ки гуфтем, дар даври аввал саволҳо аз фанни математика ба шумо пешниҳод мешавад. аз ин рӯ саволи аввалро мехонам, бо диққат бошед. далер 5 то мошинча дошт. 3 мошинчаи ӯ ранги сурх доштанд. ранги дигар мошинҳо кабуд буд. Кӣ мегӯяд ки мошинчаҳои ранги кабуд чанд то буданд? марҳамат, шумо ёсамин? ҳамагӣ 5 та мошинча буд. вақте ки 3 таш сурх буд, 2 ти дигараш кабуд мешавад. воқеан ҳам хеле дуруст қайд кардед, зеро чуноне ки дар муаммои мо оварда шуда буд ки далер 5 то мошинча дошт ва 3 тои он сурх буданд. маълум мешавад ки 2 тои дигараш кабуд буд. ҳамин тавр не? бале. бинандагони гиромӣ, чӣ тавре ки худи шумо шоҳид гаштед, ёсамин тавонист ба саволи аввалини мо ҷавоби дуруст гардонад ва албатта холҳои иштирокчиён байнобар гирифта мешаванд ва дар охир иштирокчӣ аз ҳама фаъол ғолиби барнома шумурда мешавад. хуб, саволи дуюм чунин аст. дар шохи дарахт 2 мусича нишаста буданд. чанде пас ба назди онҳо боз 2 мусичаи дигар омада ҳамроҳ шуданд. дар натиҷа дар шохи дарахт чанд мусича шуд? хуршеда, марҳамат, шумо аввалин шуда даст бардоштед? 4 та. барои чӣ 4 то шаҳр дода метавонед? 2 та мусича буд, ба 2 таи дигар омад ва 4 та шуд. 2 ҷамъи 2 4 аст. офарин! бинандагони гиромӣ, дар ҳақиқат ҳам хуршеда тавонист ҷавоби дурустро пеш аз дигари иштирокчиён барои мо пешниҳод намояд ва ҳамзамон ҷавоби худро шарҳ диҳад. аз ин ҷо бармеояд ки ба саволи дуюм хуршеда ҷавоби дуруст гардонд. холҳои иштирокчиён байнобат гирифта мешаванд. саволҳо душвор набуданд? пас биёед саволи сеюмро мехонам. кӯшиш кунед ки бо диққат бошед ва аввалин шуда ба савол ҷавоби дуруст гардонед. фасли зимистон аз чанд моҳ иборат аст ва онҳо кадом моҳҳоянд? хуршеда даст бардошта истодан, марҳамат. зимистон 3 моҳро дар бар мегирад. декабр, январ ва феврал. шояд март, апрел ва май бошад? не. барои чӣ? барои ки вай моҳҳои фасли баҳор аст. офарин! воқеан ҳам бинандагони гиромӣ, хуршеда тавонист ба саволи сеюм низ ҷавоби комилан аниқ ва дурустро гардонад.
хуршеда ташаккури зиёд. боварӣ дорем ки дар саволҳои минбаъда низ анами хел ҷавоби дурустро пешниҳод мекунед ва иштирокчиёни дигар шумо низ бо диққат гӯш карда кӯшиш кунед ки ҷавоби дурустро пешниҳод кунед. хуб, саволи чорум дар даври аввали барнома чунин аст: офтоб ба кадом шакли геометрӣ монанд аст? хуб, марҳамат, оиша шумо? офтоб ба шакли давра шакл монанд аст. офарин. даврашакл чӣ гуна аст? давра шакл гирд аст. гирд аст, ҳа? метавонед ғайр аз офтоб боз ягон мисоли дигар оред ки гирд бошад? тӯб, боз чӣ? баллон, офарин. хуб, боз кадом шаклҳои геометриро медонед? рост кунҷа, се кунҷа, байза шакл, давра шакл. хуб, кифоя аст. ташаккури зиёд. ҷавоби шумо комилан дуруст буд ва ташаккури зиёд мекунем ки ҷавоби дурустро пешниҳод намудед. бинандагони гиромӣ, ин буд даври аввали барномаи интеллектуали доно як. хотиррасон мешавем ки саволҳои даври аввал аз фанни математика ба иштирокчиён пешниҳод гаштанд. моро ҳамроҳ бошед. дар шарти аввал ҳар яке мехост пешдастиро аз даст надиҳад. дар натиҷа хуршеда ба 2 савол, ёсамин ба 1 савол ва оиша ба 1 савол тавонистанд ҷавоби дуруст гардонанд. шеърҳои бачагонаро медонед? бале, афсона чӣ мехонед? бале. кане биёед якчанд афсонаро барои ман номбар кунед. марҳамат, хуршеда. бузаки ҷингилапо, афсонаи кулчача, афсонаи табиб ва гург, афсонаи лаклак ва рӯбо, афсонаи достак, афсонаи бузаки ҷингилапо. хуб, ташаккури зиёд. маълум мешавад ки афсонаҳои бисёр медонед ва бинандагони гиромӣ, хотиррасон мешавем ки иштирокчиёни барномаи имрӯзаи мо тарбиятгирандагони кӯдакистони рақами 152 ноҳияи синои шаҳри душанбе мебошанд ва мо бо онҳо саволҳоро оғоз мекунем. аниқтараш даври дуюми барномаи интеллектуали доно як оғоз мегардад. бо мо буданро фаромӯш насозед. филмҳои тасвириро чӣ тамошо мекунед? бале, агар мо аз филмҳои тасвирӣ ба шумо савол диҳем, ҷавоб гардонида метавонед? бале. пас биёед саволи аввалинро мехонам. гуфтед ки шеърҳои бачагонаро бисёр мехонед ва аз ёд медонед, ҳа? бо диққат бошед, ман як мисраи шеърро мегӯям. шумо бошед бояд ҳар чӣ зудтар яке аз шумо даст бардошта ба яъне шеърро идома диҳад. олуча гули бодом. хуршеда аввалин шуда даст бардоштан. ман духтараки додом шина чой хӯрам, ман чорӯзаки додом. аҳсан ба шумо. яъне тавонистед зудакак ҷавоб гардонед. иштирокчиёни дигар, шумо низ худатонро гум накунед ва кӯшиш кунед ки пеш аз ҳама дасти худро боло кунед, то ин ки мо аз шумо ҷавобро пурсем. хуб, яъне ба саволи аввалин ки аз шеъри бачагона гирифта шуда буд, хуршеда тавонист ҳар чӣ зудтар ҷавоби дурустро гардонад. аниқтараш давоми шеърро ба пуррагӣ тавонистанд қироат кунанд. хуб, саволи дуюм чунин аст: қаҳрамонони асосии ин филми тасвирӣ гурба Матроскин, саг Шарик, хаткашон Печкин ва писараки бо номи дядя Фёдор мебошад. ин кадом филми тасвирӣ аст? боз хуршеда. марҳамат, хуршеда. Простоквашино. аз куҷо фаҳмидед ки Простоквашино? шояд Золушка бошад, шояд Смешарики бошад. не, барое ки ин мультикро ман дидагиам. яъне шумо ба ҷавоби худ боварӣ доред, ҳамин тавр не? дигарон низ ба фикри хуршеда розиянд? ташаккури зиёд, хуршеда, барои ҷавоби дуруст. шуморо табрик мекунем, зеро ҷавоби шумо воқеан ҳам дуруст аст. бинандагони гиромӣ, дар ҳақиқат ҳам гурба Матроскин, Шарик, дядя Фёдор, Печкин ва инҳо умуман қаҳрамонони филми тасвирии Простоквашино мебошанд ки ҳамарӯза тариқи экранҳои худ онро метавонед бо забони тоҷикӣ аз телевизиони Воҳиристон тамошо кунед ва ба ин савол хуршеда тавонистанд ҷавоби дурустро гардонанд. ва хуршеда бори дигар табрик мегӯем. саволи сеюмро мехонам. бо диққат бошед иштирокчиён. дар афсонаи муш, мурғобие ва мурғ кадоме аз ин ҷонварон менадӯст аст ва дар охир соҳиби нонҳои гарму болаззат мегардад?
марҳамат, аввалин шумо дасти худро бардоштед. جانوری مهنت دوست مرغ است. офарин, яъне ба фикри шумо ки аз байни муш, мурғобӣ ва мурғ ин мурғ, яъне мурғ бениҳоят меҳнатдӯст аст. ва чӣ кор мекунад? وای مهنت масалан میکند. чӣ гуна меҳнат мекунад? گندم را به آسیاب میبرد، خمیر میکند، چکدان را میتسباند و نان را میچسباند. офарин ба шумо, мо ҷавоби шуморо байнобар мегирем. ба фикри шумо низ мурғ аст? مرغابی موش ویها مهنت کردن نخواستند و در آخر نان نخوردند. хеле хуб, яъне ҳама як фикр доранд. бинандагони гиромӣ, дар ҳақиқат ҳам оиша тавонист ба саволи мо ҷавоби дурустро гардонад. яъне айниқтараш ӯ пеш аз ҳама тавонист дасти худро боло намояд ва ба савол ҷавоб гардонад. аз ин рӯ ҷавоби шумо байнобар гирифта мешавад. ташаккури зиёд. саволи чорум чунин аст, айниқтараш супориш аст. ман мехостам ба шумо супориш диҳам ки шеъре қироат кунед ки дар он васфи ватан бошад. аввалин шуда оиша даст бардоштан, марҳамат. وطن وطن سرشتی من، بقا و سرنوشتی من، زمین و زرد و اشتی من، بیشتی من، بیشتی من، محبتی تو رنگارنگ شکفته روی سنگی تو، 100,000 آرزو، 100,000 رنگی تو، دیاری شعری آسمخ نوای تو نویدی من، زی چشم اولی خدا رسیده ای به من وطن. وطن وطن سرشتی من، بیشتی من، بیشتی من، سرم فدای نامی تو که هستی سرنوشتی من. ташаккури зиёд. инҷо ҳар чори саволҳоро пешниҳод намудем ва бояд гӯям ки ҳар яке шумо фаъол будед. офарин ба ҳар яке шумо. ва бинандагони гиромӣ, боварӣ дорам ки шумо низ дар назди экранҳои худ нишаста баробари иштирокчиёни мо ба саволҳои мо ҷавоб гардонида истодаед ва сатҳи дониши худро санҷида истодаед. инҷо бахши дуюми барномаи мо низ ба анҷом мерасад ва биёед ҷавоби дурусти иштирокчиёнро мешуморем. дар шарти дуюм хуршеда ва оиша баробар буданд, яъне ҳар яке тавонист ба ду савол ҷавоби дуруст гардонад. барои ҳамаон нафароне ки айни замон бо мо пайвастанд, хотиррасон мешавем ки шумо барномаи интеллектуалии Доноякро аз телевизиони Баҳористон тамошо карда истодаед. расидем ба шарти сеюми барнома. бояд гӯем ки дар ин давр саволҳо аз олами ҳайвонот ва муҳити атроф ба иштирокчиён пешниҳод мегарданд. иштирокчиён, шумо ҳайвонҳоро медонед? бале. ҳайвонҳоро дӯст медоред? бале. олами атрофро чӣ? табиатро чӣ? бале. хеле хуб. чуноне ки гуфтам, саволҳо аз фанни табиатшиносӣ ҳам гӯям хато намекунем ва бояд гуфт ки дар кӯдакистонҳо дар бораи олами атроф, яъне табиат ва ҳайвонҳо ба ҳар яки шумо дарс мегӯянд. ҳамин хел не? пас биёед ман саволи аввалинро мехонам. шумо бошед бо диққат гӯш кунед. кадом сабзавот барои баланд шудани қадди одам фоидаи бештар дорад? ёсамин, марҳамат, аввалин шуда шумо даст бардоштед. سبزی برای قد فایده دارد، برای قد بلند شدن فایده میکند. яъне сабзӣ барои баланд шудани қадди инсон фоида мерасонад. барои чӣ картошка не? барои чӣ пиёз не? барои чӣ карам не? ма сабзӣ. در ترتیب سبزی ویتامینی که برای بلند شدن قد لازم است بیشتر دیده می شود. мо ба шумо саволи иловагӣ намедиҳем, зеро воқеан ҳамчуноне ки ба ҳамагон маълум аст, сабзӣ яке аз сабзавотҳое мебошад ки онро асосан барои баланд шудани қад истеъмол менамоянд. бояд гуфт ки дар таркиби сабзӣ бета-каротин мавҷуд аст ки хусусан он қадди инсонро баланд менамояд ва на танҳо қад, балки афзоиши нохунҳо ва мӯи сарро низ зиёд мекунад. ба саволи мо ёсамин ҷавоби комилан дуруст гардон ва тавонист онро шарҳ диҳад. саволи дуюмро мехонам, бо диққат бошед. кадом гул офтобро зиёдтар дӯст медорад? марҳамат, хуршеда. گل آفتاب پرست آفتاب را بیشتر دوست می‌دارد. хуршеда, шумо ба ҷавоби худ бовар доред? بله. раваду, агар ҷавобатон хато бошад чӣ? در باغچه مربی‌مان به ما گفته بودند برای همین گل را آفتاب پرست گفتم.
воқеан ҳам ҷавоби комилан дурустро гардонидед ва тавонистед онро шарҳ диҳед. Бинандагони гиромӣ, Хуршеда тавонист ба саволи дуюми даври сеюми барномаи мо ҷавоби дуруст гардонад. Дар ҳақиқат ҳам назар ба дигар гулҳо ва рустаниҳо гули офтобпараст бештар офтобро дӯст медорад. Маҳз аз ин ро онро офтобпараст номиданд ва ба ин савол ҷавоби дурустро Хуршеда гардонид. Саволи сеюм чунин аст: паррандаи калонтарин кадом аст? боз Хуршеда марҳамат. уқоб. ҷавоби шуморо мо ба инобат мегирем. хуб Ҳабиба марҳамат, шумо чӣ илова кардан мехоҳед? Паррандаи аз ҳама калонтарин штурмурғ мебошад. офарин, яъне шутурмурғ паррандаи аз ҳама калонтарин аст. Ба фикри шумо чӣ, тамошобинони азиз? Шутурмурғ аз ҳама паррандаи калонтарин аст ё ин ки уқоб? Шояд бум бошад ва ё ягон паррандаи дигар. Ба фикри шумо чӣ, Ёсамин? Кадом парранда аз ҳама калон аст? Шутурмурғ. Яъне ба фикри шумо шутурмурғ калон аст, ҳа? Бале. Хуб, Ойша, шумо чӣ? Ба фикри шумо уқоб калон аст ё ин ки шутурмурғ? Уқоб. уқоб, ҳа? инҷо бинандагони азиз, Ойша ва Хуршеда бар он ақиданд ки уқоб аз ҳама паррандаи калонтарин аст. Ёсамин ва Ҳабиба бошанд мегӯянд ки шутурмурғ калонтарин парранда аст. Яъне ҳама ба ҷавоби худ боварӣ доранд, ҳа? Бале. Инак ман ҷавоби дурустро мехонам. Паррандаи аз ҳама калонтарин ин шутурмурғ мебошад ва ба ин савол аввалин шуда Ҳабиба ҷавоби дурустро гардонд. Ҳабиба, ба шумо мо хол медиҳем ва ҷавоби шумо воқеан ҳам дуруст буд. Ташаккури зиёд. Саволи навбатиро мехонам. ҳашароте ки асал истеҳсол мекунад кадом аст? Ҳабиба марҳамат. Хирс асалро бисёр дурст медорад. онро хирс истеҳсол мекунад. Бале. бинандагони гиромӣ, ба фикри Ҳабиба хирс асалро истеҳсол мекунад ва онро бениҳоят дӯст медорад. Ва биёед мебинем ки дигар иштирокчиён дар ин бора чӣ фикр доранд. Хуб, марҳамат. Хуршеда ҳамеша дасташ ба сӯи боло равона карда шудааст. Замбур. барои чӣ замбур? Шояд хирс бошад дар ҳақиқат ҳам. Не, барое ки замбур асалро мегирад. шумо аз куҷо медонед ки замбур асал истеҳсол мекунад? Барое ки ва аз гул мегирад асалҳоро ва ба хоначаҳошон мемонад ва одамо аз хоначаҳошон оҳиста мегиранд. агар зуд гиранд чӣ мешавад? ва замбурҳо вайҳоро мегазанд. офарин, ташаккури зиёд. яъне замбурҳо аз гулҳо шаҳд гирифта онро ба асал табдил медиҳанд. бинандагони гиромӣ, Ҳабиба ба мо гуфтанд ки хирс асалро бениҳоят дӯст медорад ва аз ин рӯ худи ӯ асалро истеҳсол менамояд. вале Хуршеда бошад ҷавоби тамоман дигар доданд. Хуршеда мегӯяд ки асалро замбур истеҳсол мекунад ва замбур асалро аз шаҳди гул омода менамояд. хуб, ба фикри шумо кадоме аз ин ҷавобҳо дурустанд? албатта, ҷавоби Хуршеда комилан дуруст аст, зеро хирс ҳайвон аст, ҷонвари ваҳшӣ аст, вале замбур бошад ҳашарот. ва саволи мо чунин буд ки кадом ҳашарот асалро истеҳсол менамояд ва ҷавоби дуруст ин замбур аст. ташаккури зиёд Хуршеда, шумо воқеан ҳам ҷавоби дурустро ба мо пешниҳод намудед. инҷо бинандагони гиромӣ, саволҳои шарти сеюм низ ба анҷом расиданд ва биёед холҳоро муайян менамоем. натиҷаи шарти сеюм чунин аст: Хуршеда ба 2 савол, Ёсамин ба 1 ва Ҳабиба низ ба 1 савол тавонистанд ҷавоби дуруст гардонанд. бачаҳо, ҳамаатон ҳам хеле фаъол будед ва тавонистед ба саволҳо ҷавобҳои дурустро пешниҳод намоед. вале чӣ тавре ки ба ҳамагон маълум аст, дар озмун бояд ҳамагӣ як нафар ғолиб ояд. ҳамин тариқ баъд аз ба анҷом расидани 3 шарти барнома, Ойша ба 3 савол, Ёсамин ба 2 савол, Хуршеда ба 6 савол ва Ҳабиба ба 1 савол тавонистанд ҷавоби дуруст гардонанд. Хуршеда нисбат ба дигар иштирокчиён ба саволҳо ҷавоби дурустро бештар гардонд. Хуршеда, ғолибият муборак бошад. аз рӯи нишондодҳо ва ҳисоб намудани холҳо дар барномаи имрӯзаи мо Хуршеда ғолиб баромаданд. шуморо табрик мегӯем Хуршеда. ташаккур.
офарин. Иштирокчиёни дигар ба шумо комёбиҳоро орзумандем. боварӣ дорем ки шумо донишу маҳорати худро сайқал дода дар барномаҳои дигар ва инчунин озмунҳои гуногун ширкат меварзед. Шумо бошед Хуршеда, ба шумо тавсия медиҳем ки дониши худро боз ҳам ҷиддитар такмил диҳед, зеро дар даври дуюм саволҳо душвортар ва рақибон бошанд, ҷиддитару боқувваттар мегарданд. аз ин рӯ вақти худро беҳуда сарф накарда ба донишомӯзӣ машғул шавед. шуморо дар даври дуюм интизор ҳастем. бори дигар ғолибият муборак. бинандагони гиромӣ, ёдовар мешавем ки дар даври дуюми барномаи интеллектуалии Донояк танҳо ғолибони барномаҳои гузашта метавонанд иштирок намоянд, яъне сабқат боз ҳам ҷиддитар мегардад. аз ин рӯ бо барномаҳои телевизиони Баҳористон ва хусусан барномаи интеллектуалии Донояк буданро фаромӯш насозед. шумо низ метавонед иштирокчии барномаи мо гардед ва ғолиб омада ба даври дуюм роҳат гиред. ва дар ҳамин ҷо бо шумо низ хайру хуш мекунем. то барномаҳои навбатӣ, хайр.